Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳбон бошад. Як маслиҳати шуморо додаем ки агар ки шумо хоҳем ки пулотона сари вақт гирен ва мисли чӣ ки мардуми Кавказа ҳурмат мекунанд, чӣ ки ҳози дани моменти қирғизоро ҳурмат мекунанд дар Россия, шуморо агар ки хоҳем ки ҳамин ҳурмат кунанд, шумо якум кор бояд чикор кунед? Якум кор бояд лото бозӣ накунед. Дуюм кор дайнаи блогерои гадой пул напартоед. Тамом. Ин ҳамиқа кор кунед шумо, барое ки блогерои гадой миллати моро дар тамоми рӯи замин, дар ютуб, дар любой ҷо ҳамчун гадо муаррифӣ кардаанд. Фаҳмидестен? Камбағал любой миллат дорад. Лекин гадора фақат миллати моро, ҳамин тоҷикои худ мо, блогеро ва бо дастгирии шумо муҳоҷиро, ҳамин миллати мо дар рӯи замин ҳамчун як гадо муаррифӣ шудага қадр надорем. Барои ҳамиқа шумо рӯзе ки баҳс кардед лотобозӣ кардана, рӯзе ки баҳс кардед дайнаи ҳар любой хел канале ки мебурояд дар ҳамиё пул партофтана, ана ҳамун рӯз шумо мисли халқи Кавказ бо обу рӯ мешед, мисли аввалак. Одамое ки солҳои 94, 95, 96 омаданд медонанд ки ӯ вақт тоҷик чӣ хел қадр дошт, любойш меғри тоҷика медид, мегрехт. На самом деле. Барои ҳамин бародаро, апа ва хоҳаро, дар ҳамин блогерои гадо, ман инҳоро гадо мегӯям. Любойш ҳамин кадоме ки сбор мекушояд, ҳамаш гадоанд. Худо нишонад ягон тоҷик мурамонад ва ишда ман ҳеҷ намегӯям. Любой касе ки метавонад гира дастгирӣ кунад. А дигарашда ҳамаи сборчикҳо, ҳамаш айнаи қадараш, ҳамин майдакаш то калонша ҳамаш гадоанд. бисёриш иша пас мезанад ки худаш ягон фонд, ягон сборщик ё ягон хеле барои сункор кардани худаш кушояд. Барои ҳамқа шумо агар ки дар ҳамин гадоҳо пул напартоед, обу рӯтон ай халқи Кавказам боло мешаванд ва лото бозӣ накунед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Ободу сарбаланд бошед. Куҷое бошед, худованд ҳамаи ғариборо нигаҳбон бошад. Лайк, подписаться, касе ки ҳақорат мекунад, ҳақорат кунед, кинои ман камтар шавад. Ман дар ҳаққи шумо дуогӯям.